мусобиқаи кушоди гӯштини миллӣ дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз дар деҳаи Пушинги ноҳияи Данғара доираи васеи паҳлавонони кишварро аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ ба ҳам овард. Дар мусобиқаи мазкур зиёда аз 500 нафар паҳлавонон сар аз наврасон то ҷавонону калонсолон миёни ҳам рақобат намуданд. Дуои пири гӯштини ноҳия бо таманниёти беҳтарини худ ва муваффақият ба паҳлавонон ба мусобиқаи мазкур ҳусни оғоз бахшид. озмоиҳо дар вазнҳои мухталиф сурат гирифта, нерӯсанҷиҳои ҷолиби паҳлавонони шинохта роҳи онҳоро ба даври ниҳоии вазнҳои худ ҳамвор сохт. тибқи иттилои масъулини мусобиқаи варзишӣ Азиз Рамазонов ва Саид Мухтор Расулов, ки ҳар ду чемпиони кишвар дар вазни 73 килои гӯштини ҷудо мебошанд, назар ба дигар рақибони ҳамин вазн гӯштини хуб нишон дода, маҳорати паҳлавонии худро манзури тамошобинон гардониданд. Дар нерӯсанҷиҳо миёни сангин вазнҳо ду паҳлавони шинохтаи кишвар Саид Ҷалол Саидов ва Фарёд Шайхов миёни ҳам рақобат карданд. нерӯсанҷиҳои ин ду гӯштингири шинохта қариб тӯли 8 дақиқа давом ёфта, дар охир ғолибро муайян накард, аммо мухлисон шоҳиди гӯштини зебо гардиданд. дар хотима ба варзишгарони беҳтарин тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. қайд кардан ба маврид аст, ки баъри тамошои мусобиқаи мазкур аз тамоми гӯшаву канори мамлакат мухлисону ҳаводорони ин навъи зебои варзиш ҷамъ омада буданд. ёдовар мешавем, ки мусобиқаи мазкур аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара роҳандозӣ гардида буд.